5 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари расмӣ дар Япония дар шаҳри Токио аз боғи миллии Шинҷуку боздид ба амал оварданд. Боғи Шинҷуку бо якчанд боғи дигар дар ҳудуди шаҳрҳои Шинҷуку, Сибуя ва Токио ҷойгир аст. Он соли 1906 дар ҷои бустонсарои Даймё Наито ки асрҳои пеш барои истифодаи шахсии император бунёд шуда буд, таъсис ёфт. масоати умумии боғ 58 гектарро ташкил медиҳад. дар ин ҷо беш аз 100 000 дарахт аз ҷумла 1300 нави сакура парвариш меёбад. дар фасли шукуфтанҳо боғи Шинҷуку макони дӯстдоштаи сайру сайёҳати сокинону сайёҳон мегардад. он ба 3 қисм японии анъанавӣ, франсузӣ ва боғи англисӣ тақсим шуда дар боғи ботаникӣ навъҳои хеле зиёди растаниҳои тропикӣ ҷамъоварӣ гардидааст. дар ин ҷо навъҳои нодири платан ва дарахтони лола парвариш меёбад. дар фасли баҳор олу, магнолияи сафед ва сакураҳо, дар тирамоҳ савсанҳои нилӣ ва дарахтони зайтун гул мекунанд. боғи миллии Шинҷуку яке аз боғҳои машҳури Токио ба шумор рафта, онро нигини санъати боғпарварии давраи Мейдзи меноманд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамошои боғ таассуроти нек бардошта ба коргарону масъулони боғ барои парвариши ниҳолҳои нодиру зебо баҳои баланд доданд. маъруди зикр аст ки солҳои охир бо ташаббуси бевоситаи сарвари давлат аз гӯшаву канори олам аз кишварҳои хориҷ навъҳои гуногуни дарахтони сояафкану ороишӣ барои корҳои ободонӣ, сабзу хӯрамгардонии муҳити атроф ва боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт ворид карда мешавад.